суруд ва клипҳои беҳтарин дар канали Гарибон Тюбе. Сабр Про, Маҷнун. Интихоби дилам шидӣ, дил интихобат кард. Ту дар гуфамаи ҳақиқата, чизе ки бидак, чизе ки гуфтан натонистам. Сабтиовоз аз студияи Best Rap Star Seka. Алами дил гӯшка ки ба тел нашид фаҳмондам ошиқи тишидам ишқи ма дар раҳ намондай монма қиссама гап занама аввалиш то охирша аввал талхиша бугум ба ту бинума шириниша масифи аш будум ошиқ шидам ба духтараке ма ошиқи ю будум ма ишқим надоштак дараке ҳар рӯзума пишти ю мегзашт мегаштум ранги соя овқатима гам мезада кагам сифу кагам соя дилим чи азобойра пишти ю кашидай дар ҳақиқат ошиқ будум ишқи мара ӯ надида қати касе медид ма мемурдум айрашка дар чашми сангдили маҷнун ҳеҷ вақт намедидан ашка дер фаҳмидак дӯсторима дер фаҳмидак беморима ду солай пишти ӯ шабои дароз бедорима ӯ ай ма нашиди хулоса ай ма дуруш кадан ӯра ошиқи ма неву ошиқи дига маҷнун дидани ишқи тура духтада назарам шум буд ҳаваси ошиқӣ надоштум иши хаёлам гум буд ишқи ӯ мара кишта ки ишқи ту мара зинда кадана ки бояд фаҳмӣ ки ҳаваси дил такад дидори аввали тура гап занам парки айнира ҳаму ҷо ошиқим карди дига кади зиндагира ҳаму рӯз таги боронда то қабди набудума ҳаму рӯза ҳам курсу демон пурсида будума гуфтум кияи духтара ки манои зиндагӣ май гуфта як дидан ошиқ наша аввал буфамиш кияй ма ошиқ ба ту будуму ба ту накофтум гуноҳе бояд фаҳми дӯсторима фақат мекардам шитобе интихоби дилам буди дил ба ту гуфт ҳақиқата чизе бугӯй дил мебардора бо гапҳои задата ором биша дил та гӯш ки аҳамият ба ту чӣ мегам ма ошиқ ба ту шидаму дар дили ман азатеға мумкин репа гӯш кунӣ во ай аввал қаҳрат кина гуфтум ага пои дилма ки дили ту дарк кина агар ту нафаҳмӣ мара и ҳаёт нестам мекуна интихоби ту нашам реп мара ранги рес мекуна бо дидани ишқи тура духтада назарам шум буд ҳаваси ошиқӣ надоштум иши хаёлам гум буд ишқи ӯ мара кишта ки ишқи ту мара зинда кадана ки бояд фаҳмӣ ки ҳаваси дил такад бо дидани ишқи тура духтада назарам шум буд ҳаваси ошиқӣ надоштум иши хаёлам гум буд ишқи ӯ мара кишта ки ишқи ту мара зинда кадана ки бояд фаҳмӣ ки ҳаваси дил такад